футболбозони дастаи гулистони шаҳри гулистон ғолиби мусобиқоти тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои лигаи дуюми минтақаи суғд шуданд. ҷоми мусобиқаро ба футболбозони ин даста намояндагони федератсияи футболи вилояти суғд ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри гулистон дар фазои тантанавӣ тақдим намуда, онҳоро ба ин пирӯзӣ ва роҳ ёфтан ба лигаи якум табрику муборакбод намуданд. мо бисёр хурсандем ки дар мавсими мусобиқоти тоҷикистон лигаи дуюми минтақаи суғд ба ғолиби мусобиқот шудем. миннатдории худро ба федератсияи футболи тоҷикистон, миннатдории худро ба федератсияи футболи вилояти суғд мерасонам ки ҳамин мусобиқот ба сарти баланд гузашт. миннатдории худро бо федератсияи футболи шаҳри гулистон мерасонам ки дастаи моро бисёр дастгирӣ карда ба ҳама шароитҳо таъмин кунонда ба лигаи якум роҳат гирифтем. кӯшиш мекунем ки дар лигаи якум маҳорати худро баланд нишон дода ба лигаи олӣ роҳат гирем. маврид ба зикр аст ки мусобиқоти тоҷикистон байни дастаҳои лигаи дуюми минтақаи суғд аз моҳи майи соли ҷорӣ оғоз ёфта дар 8 давр ҷараён гирифт. дар ин мусобиқа дастаҳои гулистони шаҳри гулистон, саразми шаҳри панҷакент, мастчоҳи ноҳияи мастчоҳ, зарафшони ноҳияи ҷаббор расулов, спитамени ноҳияи спитамен, ашти ноҳияи ашт, конибодоми шаҳри конибодом, аҳрор 87 шаҳри исфара, парвози ноҳияи бобоҷон ғафуров ва суғдиёни шаҳри бӯстон иштирок намуда, аз рӯи ҷадвали тасдиқшудаи мусобиқаи мазкур байни ҳам вохӯриҳо доир намуданд. футболбозони дастаҳои гулистони шаҳри гулистон, саразми шаҳри панҷакент ва мастчоҳи ноҳияи мастчоҳ дар ин чорабинии варзишӣ маҳорати баланд нишон дода, холу имтиёзҳои бештарро ба даст оварданд ва 3 зинаи фахриро ишғол намуданд. боиси хушнудӣ ва сарфарозист ки дар замони солҳои соҳибистиқлолии кишвар ба масоили оммавигардонӣ, варзиш ва тарзи ҳаёти солим аз ҷониби давлат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, аз он ҷумла аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардида, дар саросари кишвар сохтумони иншоотҳои варзишӣ баҳри муҷаҳҳаз гардонидан ва баҳри шароитҳои муҳайё фароҳам овардан ба варзишгарон сохта ба истифода дода шуд. аз он ҷумла дар шаҳри гулистон низ баҳри оммавигардонӣ варзиш ва тарзи ҳаёти солим аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокими давлати шаҳри гулистон тадбирҳои муассир ва зарурӣ андешида шудааст ки соли равон бо дастгирии роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокими давлати шаҳри гулистон федератсияи футболи шаҳри гулистон таъсис дода шуд ки дастаи шаҳри гулистон дар лигаи дуюми футболи вилояти суғд имрӯз маҳорати баланд нишон дода ғолиби лигаи дуюми вилояти суғд гардид. итминон дорем ки дар мин баъда лигаи якум ва лигаи олии ҷумҳурии тоҷикистон низ ба ҳолати назаррас нишон медиҳанд.